воқеае ки ҳамаро дар ҳайрат гузошта буд ва ин воқеа ҳақиқат дорад. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. Марде чунин нақл кард: рӯзе аз шаҳр ба деҳа баргаштам. Дидам ки як шиносам аз дунё гузашта буд ва ман ҳам дар ҷаноза иштирок кардам. Майитро аз хона бароварданд ва барои ҷаноза кардан ба масҷид бурдем. то ҷамъ шудани одамон имом амри маъруф мекард. пас ҷамъ шудани одамон имом аз мардум пурсид: оё ин марҳум аз касе қарздор ҳаст? одатан дар чунин ҳолат баъзеҳо қарзҳояшонро намепурсанд, ҳоле ин ки набахшанд ҳам, аммо баъзеҳо мебахшанд. дар бари тобут яке аз амакҳои раҳматӣ меистод. бою бадавлат буд. имом чанд бор ин саволро такрор мекард ва мегуфт: агар қарздор бошад гӯед ки то ин мард дар азоб гирифтор нашавад. шахсе баромад ва умед дошт ки шояд наҷот аз амаки майит бинад. гуфт: марҳум аз ман қарздор буд ва ин шоҳид ҳам дорам. имом ба талабгор нигоҳ кард ва чӣ қадар будани қарзашро пурсид. талабгор дардашро гуфт. муддате нагузашта боз як мард шикоят кард. имом ба амаки марҳум нигоҳ кард. ҳамин тавр талабгорон ба 6 нафар расиданд. бо гуфти онҳо марҳум соли гузашта пиёзи ҳамаи онҳоро гирифтааст ва гуфтааст ки инҳоро фурӯшад, баъдан пули зиёдтар аз хостаи дилашон медиҳад. ҳамин тавр ба вагон бор карда ба Русия бурдааст. то ба манзил расида ба бозор бароварданаш пиёз ях карда аллакай пусида рафтааст ва як моҳ гашта ба зур ба хонааш бармегардад, сарсону саргардон. ҳангоми ба хона баргаштанаш деҳқонҳое ки моли худро дода буданд, ҳар рӯз бо навбат дарашро так-так мезаданд ва пулҳояшонро мепурсиданд. дар хона чизе ки буд ҳамаро фурӯшад ҳам, аммо ба қарзаш нарасид. аз байн моҳҳо гузарад ҳам ин мард дигар мисли пештара нашуд ва бо сабаби фикри зиёд ба бемории хастаи дил гирифтор шуда аз олам даргузашт. мо дар ҷаноза шоҳиди ҳамон ҷангу ҷанҷол будем. имом ба амаки марҳум додани қарзҳои мондаро ба уҳдаи худ мегирид, марҳум дар қабраш ором хоб кунад гуфта бо садои баланд пурсид. амак ҷавоб надод. имом боз дубора пурсид ва ин мард гуфт: ин қарзе ҳаст ки хеле пули калон аст. ман пардохт карда наметавонам. баъдан писари 12-солаи марҳум аз байн баромада гуфт: майлаш, ман қарзҳои падарамро ба уҳдаи худам мегирам. одамон дар байни худ мегуфтанд: ин кӯдак кай калон мешаваду кай пул ёфта ба мо мепардозад. имом ҳам баъд аз анҷоми вазифаи худ зуд ҷанозаро шурӯъ кард. баъд аз ҷаноза тобутро ба назди қабр оварда, ҳама ба дастонашон як панҷа хок гирифта дар қабрат ором хоб кун, худованд раҳматат кунад гуфтанду хокро ба лаҳад партофтанд. дар ҳамин вақт яке аз қарздодагон бо садои баланд гуфт: ҳамин шахс қарзи моро дода натавонисту аз дунё чашм пӯшид. ба ҷои қарз ҷонашро дод. ман аз қарзи додаам гузаштам ва розӣ ҳастам, то ҳамин майит дар қабр ором хоб кунад. дар қиёмат ба хотири ман нисфи баданаш ба ҳолати сӯхта зинда нашавад ва ба роҳи Аллоҳ бахшидам гуфт. аз шунидани ин суханҳо мардум баракаллоҳ, ин аст мардӣ гуфта аҳсан мегуфтанд. баъдан ҳамаи қарздоштагон як ба як мегуфтанд ки ман ҳам аз барои Аллоҳ бахшидам ва розӣ ҳастам. ҳамин тавр ҷамоат ҳама шод шуданд ва барояшон дуои хайр карда қабрро пӯшиданд. ба ҳаққи марҳум Қуръон тиловат карданд, дуо карданду ҳама ба хонаҳояшон баргаштанд. дӯстони азиз, ин мавзӯъ ба ҳамон шахсоне ки дар бораи қарзу қавола фикр мекунанд ва қарзро дӯст медоранд, метавонанд ки қарз гиранд, аммо пардохт карданашон душвор аст.
дар бораи ҳамон шахсоне ҳаст, ки қарздор ҳастанд, яъне маълумот оиди қарз аст. ҳеҷ гоҳ даст ба ин кор назанед. ҳеҷ гоҳ аз касе қарз чизе нагиред, ки қарз боз ҳам зиёдтар шуморо қарздор мекунад. хубаш ин ки дар роҳи худо закот диҳед. иншоаллоҳ ки шумо ҳеҷ гоҳ қарздор нахоҳед шуд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.